ассалому алайкум дӯстон апо ховаро подписчикони гиромиқадр. аввалан ба ҳамаи шумо сеҳатию саломатӣ, баъдан бисёрам як рӯзгори хуберо таманно дорам. имрӯз қарор доштем дар бозори Корвон, тарафи Тиллобозор, сеюм дарвоза, сеюм қатор, дар дуконе ки аз тарафи соҳибкор мавсимиҳои занона, шӯбаву палтоҳои турецкӣ ба фурӯш гузошта шудааст, хостем як навореро пешкаши шумо намоям. марҳамат тамошо кунед. шумо бошед дӯстон наворро тамошо карда лайк ва обуна шуданро фаромӯш накунед ва агар тавонед то қадри имкон наворро ба дигарон низ пахш кунед, то дигарон аз наворҳои мо огоҳ бошанд. дӯстон боз як бори дигар хотиррасон карда мегӯям, суроғаи мо бозори Корвон, тарафи Тиллобозор, сеюм дарвоза, сеюм қатор, ё ин ки ба рақамҳои дар экрани ин навор буда ба тамос бароед. Доставка бошад аз тарафи соҳибкор дар шаҳри Душанбе ройгон аст. марҳамат акнун наворро тамошо кунед. ака дар бораи ям маълумот медем. Инаме ки дар навор омаде сенами чи мутон ака материал мутон мегам. Размер IS то 4XL мешава. Нархаш 1400 сомон мешава. Бо иншоалло ки арзонтар мекунем ягон чи ҳаме ки дар навор мекунем. Рангиш дер расветка мешава, кареш намешава, сиё мешава. ина бонувони муҳтарам чизе ки шумо дар навор мебинед инами мега ки нархаш 1400 сомонай. рақамҳои ма ҳамин фурӯшандаро дар экрани навор мемонам, бо шумо худтон занг бизанед. И ҷошу қадуре нест. Дарвозатон чанд? Дарвозаи сеюм. Дарвозаи сеюм я 5-6 қатори сеюм. қатори ростакия я 5-6 дукон медура уже ҳамин бача дар ҳамин дукон инами чизора мефурӯша. ина шумо талаб кардем ки мо дар ҳамин чизора реклама кунем, бисёртарак барое ки мо Айросия заказ мекунем гуфтем. Моделиш аст турецкий моделай. Нархаш 1800 сомони турецкий. Дер расветка дора инам. ба осиён синимат мешава, остин синимат мешава, қад синимат мешава, ден амуд пӯшида мешава. мехоша бинем ки то поёна рафтага ламандрош сифатшам бисёрам мак сифати хуб будай. нархи ина ҳамин 1800 сомона. ина ма айдуртарак нишон метавонем бо шумо тамошо карда бибинем. ин инҷа ҳамаш ҳамино шӯба ҳам. баъд инҷа бо дигар намудошам бо ҳастай. инҷа ба сиёш ҳастай бо. ина бинем ки сиёшам чӣ қадар зебоай. ишам ҳамин 1800 сомон ай. иншам турецкий. инишам 1800 сомон турецкий ай. размерошон аз чанд то чандай? IS то 3XL мешава ино. 3XL-ш то чанд пушора мешава? 48 пуш мешава. то 48 пушора инемо озод меистанд. бинем ки остиношам бинем ки чӣ қадар ҳамин зебо духтарги найсини пушай. ба иҷа ба дигар вариантҳо ҳам аста. иҷа беҳад бисёр доранд. магазини ҳамин бача бисёрам як магазини калон ай. баъд инаш полоска мешава. се расветка мезана хадаш. и чанд сомон ака? 1900 сомон ай. ду қад дора. қади як гировна дора, се қад, як дора, як 10 дора, як 20. оз май дуртарак қад чанд нишон метавонем бибинем. қади ин оз як ай. як 10 дора, як 20 дора. ина ҳамин мега қади як 10 дора, қади як 20. нархаш 1900 сомон ай. ини пешакиш вайшай. ини остиношай. баъд иҷа ба айни хеле дорам. мисол иҷа бинем ки ба ҳар намуд нусха бардорӣ карда духта шидагиай. мисол нусхаҳошон нархе не ин бор мехиш мисол бо бисёртарак ай да гарданаш. остиношам 3 четвер Три четвер қад каротки. қади чанд ай ака? қадиам як ай. қади мешам як будай. кароткиш кини 70 мешава. агар мега кароткиш кини 70 мешава. иҷа бо мешава қадишам. нархи чанд сомайра? 1600. нархи айнаи 1600 сомон ай. баъд иҷа бо дигар вариантҳо ҳам дорам. ана иш бо дигар хел дай сиёҳ бо дигар вариант мешава. иш чанд сомон ака? инашам 1600. инашам 1600 сомон будай. бисёрам духти зебо доштай. ин остиношай. ҳамин чизи хуба меқапи маълум ай ҳамин даст ки чӣ қадар сифатшам сифати хубай. ина мисол бихоҳем кадомет ки агар бо миёншам маҳкам мекунӣ чен дар кори мебандиш. баҷа инаи вариантҳо дорам. инаи чӣ ака? кролик и банда. инаи мехаш кролик ай. мехдор аст бе мехиҷада. ина инҷа бо
Оз ма пештарак ваёрам бо нишон метам ай пеш. Иго кроликан мехошон. Айнош норкан, а? Ё мутон. Мутон. Кролик қат синимад мешава, остин синимад мешава. Бо ҳастаи без синимад мешидагиш. И чанс ба нархеш? Ин 1600 ай, мехториш 1900. Инаш 1600 симай бо ҳастай бидай 1900 сим. Яке ҳар як тами дар хариди фурӯш иншаалло ки муомила карда мешавад. Ман номерои телефона дар экрани навори мунам, шумо занг бизанед. Иншаалло ки либои тамира муомила мекунем. Агар касоне ки дастафка кардан бихоҳанд, дастафка кардан аз тарафи соҳибкор дар шаҳри Душанбе ройгонай берун аз Душанбе кишид муомила карда мешавад. Инаме ки дар навор ман нишон додесам чанд сим аёнӣ. Ичи нивош барои чи? Мехай, синимад намешава, фақат остин қат синимад мешава. Инаи кролики тоза, ина бинед, мехшам, бисёр ҳам мехи шӯай. Иго оригинал шам. Ини тарзи духти остин шай, и қат шай. Айҷа синимад мешидай бо кароти кадам мешидай. Нархи шанс нагуфтем? 1900. Нархи анами 1900 сомонай. Айҷа бо дигар ранг шам ҳастай. Ини дигар ранг шай амира. Ниш бо сиётарак будай. Ишам ҳамин нархи ё ки дигар? 1600 сом. Анаиш 1600 сомона. И бемехай. Ини гардан шай. Ана инош шанс мака. 1600. Ина инош 1600 сим ё то размеро чанд пуша мешаванд? И то 3XL размераш. То ҳам 40-50 пуша мешаванд. 50. Иҷа балшимерка надорем, а? Астан, но балшимерка. Неҷа бо балшимеркарам доштиям, балшимеркош то размеро чанд пуша мешаванд? То 7XL размер мешава. Ина то 7XL размер доштиям. Пуш мешава. Инаш то 60 пушам доштиям. Нархи инош шанс май? 2200 сом. Нархи инош 2200 сомон будай, то размерои 60 пуша озод нига мешавад. Ини қат шумай. Ини фирмаша, мисол ягон тетки хонда бутоне, ини фирмаша бисёрам як духти зебо доранд. Истеҳсоли гуанҷо айно ака. Туркаи Хитой гуанҷо. Ё ҳам турецки доштан, ҳам гуанҷо. Аслан ами чизои мехдора гуанҷо мебурора. Гуанҷо ҳам бисёрам фирмаи шӯҳрат пайдо кардагия дар рӯи дунё. Ино ҳамаш балшимерка. Ино ҳамаш балшимерка, ина баландида кашо кардагия ман нишон додестам. Ино ҳамаш балшимеркиянд. Мисли ки шумо дар навор дидеси, ино ҳамаш балшимеркиянд. Иҷа ҳамада қимати шанси ман яка? 7000. Иҷа бо қиматам дорам 7000 сомона, вале мо ушам ба шумо нишон метиҳем. Бо унвони ҳамое ки ина 7000 гуфтак, инами 7000 сомон неста. Маълуме ки бисёрам материалиш беҳад хушрӯа инаи қапидестимеш. То размери чанд пуша дораи? Ай 100 сар мешавад то 145 размер. Ами размери 45 60 пушта мешавад. Размери то размери 60 пуша доранд амино. Значит ай 50 пуш то размери 60 пуша доранд айно. Ай 46. Ай 46 пуш то размери 50 пуша доранд. Нархи ана ҳами 7000 сомон ай. Нархи наме ки шумо дар навор дидесен 7000 сомон амино. Ишам ҳамина ки дига. Инаҷа дорам бо 7000 сомона иниш. Иниш нисбати вай камтарак тинуктарак ай, не ки сифат, чун ё як сифатҳое ҳастанд ки оригиналанд, чизи оригиналанд, мақсад ин мехи гардан шад. То размери 60 пуша доранд 46. Ина ҳамиш 7000 сомон нархи шидагия. Ин нархи дона шад. Бо шумо занг бизанед, рақамҳо дар экрани навор монда шидагия. Ин шанси мака. Ина бо 1600 сима дорам ино. Ишам 1600 сима ё қимат? Иниш 1900 сомона ино. Ин размери қат шунанд дар маликаи пушонадагиян.
ба иҷа доран шубои дуростин доран. Шубои дуростин аз чанд сум то чанд сум сар? 1250 то 2500. 1250 то 2500 сомонара шуба доран. Бо баъзеҳошон синема мешавад, баъзеҳошон мисол синема намешаванд. Лекин ба ҳар ҳол инаме ки шумо дар навора бинед, инамино нархи чанд сум ами? 1500 сомон ай. Байна ини серия ки дар навора бинед, ина серия шай мисол, баъд иҷа и шанс мар и 2500 сомон ай. Ина ки шумо дар навора бисем бинед чӣ қадар дароз места. То размеро 60 мешавад айно. Мешане то 56 мешавад. То 56 пуша доран айно. Инҷа доран арзон ҳам доран да 1250 сум сар мекунем. ба иҷа палто доран. Бинем ки хариди чанд хеле нисха хати нисха бардорӣ кардагӣ орӯиш шудагиам. Гарданашон мех доран, баъзеаш остинош дора, баъзеаш остинош синемаиш яд. Ина чанд сум ака? 1400 сом. Ина 1400 сум. Фирмаи Паучино турецкия намино. Нархиш 1400 сум размерошон. Размер ай 34 то 42. Намешавад беамбре. Размериш ай 34 то 42 пуша доран. Ба иҷа ҳама қиматиш кадома ака? 1900 сом. Ина бо доран 1900 сом. Инам то ҳам размеро 40 доран, То 44. То 44. Аиҷа ҳама калон то чанд пуша дорен ай палтомо? То 44 мешавад. То 44 ҳамин чизе ки шумо дар навора бинем, ё то размеро 44-ан. 44-ои во дар нафароне ки куткои 48-50 мепушанд мешаванд ба фикрам. Барои ки палтомо размерошон камтар фарқият дорад. иҷа ҳама қимати чанд сум якам? 1900 сум ай? 1900, 1200. Ай 1200 то 1900 сум дошта амино. Мон чӣ гапа? Ҳарон кас пурсида аха. боқӣ дар охири навор ба ҳамаи шумо дӯстон таъсиятиву хонавободӣ ва ризқи фаровониро таманно дорам. Хайр, то навори навбатӣ.